шаҳрванд Камолов Дониёр Воҳиҷонович соли таваллудаш 1996 зода ва истиқоматкунандаи шаҳраки Навкати ноҳияи Спитаменро мақомоти милитсия дар содир намудани ҷинояти қасдона ба муқобили ҳаёту саломатӣ гумонбар медонад. гумонбар шуда санаи 29 июн тахминан соати 14 дар канори роҳи мошингарди кӯчаи марказии шаҳраки Навкат хиёбони Спитамен қарор дошта ҷабрида Достонбек Ҷумаев сокини 26-солаи ноҳияи Спитаменро даъват ва баъди гуфтугузори лафзӣ бо истифода аз олоти корд ӯро маҷрӯҳ мекунад. тафтишоти пешакӣ муайян намуд ки сабаби сар задани ҷанҷол байни Камолов Дониёр Вахиҷонович ва Ҷумаев Достонбек Рустамович ин ҷой доштани муносибатҳои оштинопазир ва хусумати шахсӣ мебошад. ҳарчанд баъди қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ бо истифода аз корд гумонбар шуда Камолов ҷои ҳодисаро тарк намуда кӯшиши аз тафтишот пинҳон шуданро карда бошад, дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар ҳудуди ноҳияи Зафаробод боздошт ва нисбаташ чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. барои чӣ ҷои ҳодиса гирифтӣ рафтӣ? чиба набурдӣ ба беморхона набурдӣ? хом буромад тарсидам. баъд ба киҷо рафтӣ пинҳон шудӣ? Зафарабод рафтӣ пинҳон шудӣ? баҳси молу мулки ду иштирокчии ҳодисаро ки замоне бо ҳам дӯст буданд мушт ба гиребон ва оқибат душман гардонид. предмети ба сифати олоти ҷароҳатрасонанда истифода шуда корди кисагие мебошад ки гумонбар шуда Дониёр Камолов бо худ дошт. далели мазкур қасдона будани кирдори ӯро тасдиқ мекунад. ба кӯчаи маркази Спитамен вохӯрдем. баъд сум гуфт. ман гуфтам ки сум надорум гуфтам. сум надорум гуфтам. то ҳафти бегони сума набиёри ҳақорат кард. ман гуфтам ки ту мара ҳақорат накард, ҳақ надори ҳақорат кардан гуфтам. баъд мара зад, манам якта задам. ҷароҳати аз тарафи чапи қафаси сина бардоштаи Ҷабрида Ҷумаев осори ҳамин муноқишаи хунин аст ки ташхиси суди тиббӣ зарари вазнин ба саломатӣ хулоса додааст. феълан аз рӯи ҳодиса барои қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ нисбати Дониёр Камолов бо моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.